Чиро мо имрӯз ҷашн мегирем? Ҳар сол Аллоҳи азза ва ҷал моро бо ин роҳ якҷо меорад. Ин бояд хело муҳим бошад, ки кулли уммат, панҷак аҳолии дунё ба баррасии ин мероси махсус ниёз дорад. Мероси падари мо Иброҳим алайҳиссалом. Ин рӯз дар асл маросими хатмкунӣ барои падарамон Иброҳим алайҳиссалом мебошад. Аллоҳ дар бораи ӯ мегӯяд: ва Парвардигор ӯро бо коре чанд биёзмуд ва ӯ ин корҳоро ба тамомӣ ба анҷом расонид. Тарзи ӯ дар бораи Иброҳим алайҳиссалом дар Қуръон суҳбат мекунад, бо касе чунин сухан намекунад. Бо ибораи дигар, Аллоҳ Иброҳим алайҳиссаломро он гуна имтиҳон кард, ки ҳеҷ касро накарда буд. Мо бояд он мушкилиҳоро на фақат барои ёдрас кардани худ оиди чӣ қадар бузург ва олӣ будани алайҳиссалом ба хотир гирем, аммо воқеан чӣ маънӣ доштан имрӯз барои ману шумо лозим аст. Аллоҳ азза ва ҷал ин шахсро ҳамчун як марди ҷавон шарҳ медиҳад, ки бархест ва ҳама чизеро, ки ҷомеа қабул дошт, зери суол бурд. Ва ӯ чизе гуфт, ки аз назари сиёсӣ, иҷтимоӣ ғалат ва бисёр ғайриқобили қабул буд. Аммо ӯ мехост ин чизҳоро, ки на оилаи ӯ ва на ҷамъияти ӯ ҳеҷ кас оидаш суҳбат карда намехост, дар ин синни соли ҷавон зери суол барад. Масъалаи насли наврас яке аз гароишҳо барои писарону духтарони ҷавон ин қабул намудан аст. Ту мехоҳӣ мисли нафарони дигар либос пӯшӣ, ту безеб намудор будан намехоҳӣ, ту мехоҳӣ чунон суҳбат кунӣ, ки дигарон туро қабул дошта бошад, ё нафари арзанда дар гурӯҳ бошӣ. Аммо ту ҳамон нафаре аз гурӯҳ ҷудо бошӣ, ҳама болои ту механданд, ҳама мегӯянд: магар ту девонаӣ? Ту чӣ гуна гап мезанӣ? Танҳо ту ҳамин хел ҳастӣ. Ҳар гуна андешаҳо дар фикри ту меояд: ман бояд инро накунам, ман бояд чизе пӯшам, ки ба ман зебад. Ин як бахши шиканандаи иззати нафси ҷавонон аст, ки ба ҷои дар мавқеи худ рост будан, онҳо байни гурӯҳ пинҳон мешаванд. Ҳатто имрӯзҳо дар мактабу донишгоҳҳо, махсусан дар мактабҳои миёна, шумо наврасонро мебинед, ки мисли рафиқҳояшон либос мепӯшанд. Онҳо чӣ гуна либос пӯшиданро худашон интихоб намекунанд, ё бо кӣ ҳамроҳ бошанд, ё чӣ гуна бояд суҳбат кунанд, чӣ гуна мусиқӣ гӯш кунанд, ё вақти холигиашонро чӣ гуна сипарӣ кунанд. Ҳамаи ин таҳти фишори ҳамсолонашон аст. Онҳо бояд мисли дигарон дар қолаб бошанд. Шумо фарзандонатонро барои либоси мактабӣ харидан мебаред. Онҳо бо шумо баҳс мекунанд: ин сумкаро бояд гирем, ин либосро бояд гирем, чунки онҳо медонанд, ки ин гуна либос ба рафиқҳояшон писанд хоҳад омад. Агар ман ин либосро гирам, онҳо маро масхара намекунанд. Оиди чӣ кор кардани Иброҳим алайҳиссалом андеша кунед. Ӯ дар ин синни соли ҷавонӣ ба пой хеста меъёрҳои ҷомеаи худро зери савол бурда истодааст. Барояш қабул аст, зеро ки вафодории ӯ ба Аллоҳ ва ҳақиқат аст. Ва аз ин ҳам сахттар суол кардан ба падари худаш. Мо аз ин қиссаи бузург меомӯзем, ки ӯ ҳақ аст ва падараш, гарчанде ки калонсол аст, ӯро калон кардааст ва дӯсташ медорад. Дар асл дар Қуръон Аллоҳ мегӯяд вақте ӯ калимаи падарам, ки зиёд дӯсташ медорам, падари азизам. Пас инчунин нест, ки Иброҳим алайҳиссалом падарашро ба хотири мушрик буданаш бад медид. Ӯ ҳақиқатан падарашро дӯст медошт ва падараш нафаре буд, ки ӯро калон кард. Ва ҳоло ӯ падарашро, ки бутҳоро месозад ва хато суол мекунад. Шумо имрӯзҳо мебинед, ки дар ҳаёти зиёди шумо аъзоёни оила, ки одатан калонсоланд, корҳои хато мекунанд. Корҳои хато мекунанд. Ва зиёди вақтҳо, гарчанде ки мо мусалмонем ва вафодории мо ба он чи ки ҳақиқат, саҳеҳ, адолат ва ростӣ аст, мо мегӯем: лекин ин падари ман аст, ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Ин модари ман аст, ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Ин калонсол аст, ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Оила муҳим аст. Чӣ хел оила муҳим аст, ҳоло он ки ману шумо мероси Иброҳим алайҳиссалом ҳастем. Садоқати мо танҳо ба чизи дуруст аст. Ҳатто ӯ оилаи худро зери суол мебарад. Қуръон мегӯяд: ба адолат фармонраво бошед, ҳарчанд ки бар зиёни худ ё падару модар ё хешовандони шумо бошад. Ва ин мероси Иброҳим алайҳиссалом аст. Ҳатто дар даврони ҷавонӣ рост истода гуфтанд: падарҷон, ман туро дӯст медорам, аммо ин чизи хато аст, ман наметавонам. Ва ин чунон мушкил буд, ки ҳатто падараш ӯро аз хона ронд ва ӯ бар ин розӣ буд. Акнун чуқуртар ба ҳаёти ӯ меравем, мушкилӣ боз ҳам зиёдтар мешуд. Акнун ӯ дарди шахсиро қабул мекард. Мушкилоти шахсӣ, дарди ҷисмӣ ӯро ба хотири боварияш ҳоло дар оташ хоҳанд партофт, аммо ӯ аз эътиқодаш бар намегардад. Имрӯзҳо мо мусалмонҳо дар оташ партофта нашудаем. Мо дар оташи ҷамъиятӣ партофта шудаем. Мо ҳамеша мавриди танқид ва мушкилӣ қарор мегирем. Зери ин фишорҳо ман намедонам, ки ту ин гармиро чӣ гуна тоқат мекунӣ. Шояд ман барои мусалмон буданам бахшиш пурсам, ё мо бояд динамонро чунон намудор кунем, ки барои нафароне, ки моро танқид мекунанд, қобили қабул бошад, ё шояд мо каме боз истем аз бовариямон. Ва зиёде аз ҷавонҳо вақте бо чунин мушкилиҳо дар коллеҷу донишгоҳҳо рӯбарӯ мешаванд, ё дар мактаб, ё дар ҷойи кор, онҳо барои эътиқод барнамехезанд ва ақибнишиниро ихтиёр мекунанд. Иброҳим алайҳиссалом омодаи ба коми оташ рафтанро дошт, агар лозим бошад, аммо ӯ аз ла илаҳа иллаллоҳ барнамегардад. Ӯ аз вафодорӣ ба Аллоҳ боз намегардад. Ин чизе аст, ки мо имрӯз ҷашн мегирем: ӯҳдадории ин мард ба Аллоҳ. Бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.